ва яке аз ҷангварони дурахшони вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев гуфт ки аллакай аз ҳозир худро барои муҳориба зидди чемпион Ислам Махачев омода карда истодааст. Ислам Махачев ҷангвари сахт ва топ аст ва албатта ки ман худро барои ӯ омода карда истодаам. Агар ки ба рӯйхати тамринҳои ман назар кунем, пас ман дар як ҳафта 10-12 тамрин мегзаронам ва аз байни ин тамринҳо ним зиёдашро ман дар гӯштин мегзаронам. ман барои гӯштин вақти зиёд ҷудо мекунам. барои ҳамин бародароне ки маро мухлисӣ мекунанд ва ғамхорӣ мекунанд ки ман дар гӯштин бой дода метавонам, ба онҳо гуфтанем ки хавотир нашавен. ман дар гӯштин вақти зиёди худро сарф мекунам ва намегузорам ки маро ба осонӣ ба замин афтонанд, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки айни замон Рафаэл Физиев дар рейтинги вазни сабук дар ҷои шашум қарор дорад ва барои довталаб шудан ба ӯ якдо ғалабаи дигар зидди ҷангварони топ дар кор аст ва баъд ӯ метавонад ки бо Ислам Махачев вохӯрад. шаби гузашта дар Тоҷикистон футболи дӯстона байни Тоҷикистон ва Русия баргузор гардид ва дар ин бозӣ мухлисони ҷангвари ҷавон ва машҳури тоҷик Нурулло Алиев дастгирии бениҳоят бузурги худро нишон доданд. худи Нурулло Алиев боша ин наворо дар саҳифаи инстаграми худ нашр карда ба президенти UFC Дана Вайт ва роҳбарони UFC муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: эй UFC Дана Вайт, ҳамаи мухлисон ва ҳамватанони ман муҳорибаи маро интизоранд. то муҳориба 3 моҳ мондааст. тасаввур кунед ки рӯзи дебюти ман чӣ гап мешавад, навиштааст Алиев. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳо дебюти Нурулло Алиев дар ташкилоти UFC рӯзи 25 феврали соли 2023 баргузор мегардад. айни замон ин чиз расман аз тарафи ташкилоти UFC эълон шудагӣ нест. танҳо овозаҳо ва ҳамчунин номи рақиби ӯ низ расман эълон шудагӣ нест. аммо умедвор мешавем ки ба наздикӣ ташкилоти UFC расман саҳна ва номи рақиби Нурулло Алиевро эълон мекунанд ва мо ҳатман шуморо хабардор мекунем.